Шабоханг дар телевизиони Хатлон. шоми бохтар зебост ва ҳамеша бояд зебо буд. Ҳамон гуна ки бохтар ҳаст ва бо фаро расидани фасли сармо зебогии бохтарро ин фасл бо зинати дигаре дода. Ман фикр мекунам ин нашр имшаб дар барномаи шомгоҳии Шабоханг бо оҳангҳои зебо, бо оҳангҳои гармтарин ва содиқтарину ошиқонатарини чеҳраи навбатии барномаи Шабоханг, аниқтараш 20-мин меҳмони барномаи Шабоханг Исроил Рахимов хоҳем гузаронид. Ин гармиро, ин содиқ буданро, ин ошиқ буданро ва ин ҳама муҳаббату самимияте ки бо оҳангҳои чеҳраи навбатии барномаи мо садо хоҳад дод, ман фикр мекунам ки ин шомро барои шумо зиннати дигаре медиҳад, фароғат шояд медиҳад ва ман даъват мекунам ки боз ҳам ин ҳафта нест, ин шом нест, таваҷҷӯҳ кунед ба оҳангҳои ҷадид ва бо беҳтарин навозишҳои чеҳраи барномаи Шабоханг. Шабоханг дар телевизиони Хатлон. боз ҳам чеҳраи навбатии барномаи мо ба ман ваъда доданд ки як оҳанги ҷадид ҳамчун армуғон ба мо ҳадя хоҳанд кард ва баъдан кулан оғоз мекунем суҳбатро. беҳтарин, бисёр садои хуб ва фикр мекунам ки аввалин шунавандаи ин оҳанг маҳз шунаванда ва бинандаҳои барномаи Шабоханг буда. Мегуна буд? дасти мо ҳамқадр тӯҳфа меа. беҳтарин лаззат ки аз ин оҳангҳо мебарем, ман фикр мекунам волотар аз дигар тӯҳфаҳост ки мо интизорем ва худо кунад ки ин тӯҳфаҳо бештар бошанд ва бештар манзури ҳаводорони шумо низ гарданд. Ин оҳанг чӣ ном дорад? ин оҳанг сайри гулзор. сайри гулзор чӣ гуна таҳия шуд? ҳар хеле ном мемонем, номи фарзандовори ҳами дигар ҳами оҳангҳоам ки камтар ки дигаргун кардем, як чи номи навш мемонем бо ҳами хеле ҳами оҳангҳо ҳамаш хеле пайдар ҳам ҳар як оҳанг бо бахтиш бо як номи як бо месозанда мемонанд. сайри гулзор ҳар намуд. яъне ки шумо аввалин оҳангро навохтед дар барномаи Шабоханг, номашро ҳамин ҳоло гузоштед ё ин ки қаблан буд ё ин ки чанд номи дигар қаблан дошт? мо бачаҳо қади вақте ки машқ мекардем дар ҳамон ҷо сайри гулзор ном монданд ки биён беҳтар ҳамин ном. барои чӣ сайри гулзор? ки як оҳанг гӯё ки ҳами бо ошиқ машқҳои худ рафтестаи гапзанон карда суҳбат карда гӯё ки ҳами як нолиши дар гӯши омадеста як кайфияте мебахшада барои инсон. Барои ҳаминро мо акхай гуфтем беҳтартар бояд шавад. шомҳои Исроил Рахимов чӣ гуна мегузашта бошад? шомҳо зеварҷон рости гап ба ҳамин димранавозию ба ҳамин қатъи ҳамин аҳлу оила гӯш кардан бисёр вақт хай дар дилшон гоҳ-гоҳ мехароша ки бисёр бояд машқ мекунӣ. ана оне ки мо ба ҳар сурат дил ёфта
тарз менавозем ки дилхарош нашава. беҳтарин ҳар шаб менавозед ё ки хаяк чита ягон шабе ки одамина ягон сценарий мо хона дар расидем мегирем дар дастмон. беҳтарин. аз фарзандон ягон нафар пайравӣ карданд. бачаҳако ҳастанд. исломиддин менавоза, ҷалолиддин менавоза, аълдин скрипка менавоза, ӯ мактаб тамом карда. скрипка менавоза. навохта навозанда шудани фарзандон тасмими шумо буд ё ки тасмими худашон масалан ҳавос доштан ё ки рост дига ман ина чихелига падарам дидам ку ҳар вақте ки моро падармо ба ҳамин думра навозӣ хоб мекард бо саҳар барвақт баъди намозиш бо сам ки медамид рӯшан мешид бо ба ҳамин думра қати моро омохта кардагӣ буд ки ҳар саҳар гӯш мекардем. ҳамин бо ҳамо камтар чиза мекардем ки дертару пагутар менавоза гуфта бо хавотирам мешидем. ҳамин мо аз падар ки ҳамин хел гӯш кардагем бо фарзандои мо ки мо менавозем иншоалло раҳмон ҳамо бо ҳам хай пайравӣ мекунанд бо дар дилшон завқ пайдо шудагиай. бештари оҳангҳои навозандаҳои гузаштагонро масалан шумо навохтаед, махсусан навозандаи бисёр ҳам мумтози мо ҳаким самад агар хато накунам бисёр навохтаед. як оҳанги бисёр дилчаспу гуворо доред. таги арча буд чӣ буд? таги чинор. идеалсозӣ масалан пайравии шумо бо ин навозанда масалан чӣ гуна оғоз ёфт? ин тасмими шумо буд ё ин ки масалан шумо дӯст медоред он ҳунармандро? раҳмат зеварҷон, ай вақте ки мо хурдсол будем ку рости гап ҳаким маҳмуд шодравон фақат дар телевизор баромад мекарданд, дар радио баромад мекарданд, мо гӯш мекардем бовар ки ҳамо ай вақти ҳамо кӯдакӣ ҳами завқ ба ҳамо думра кардем. ҳар вақте ки менавох дар раҳ мошинда мешидем маън мекардем, мошина мекиштем гӯш мекардем бара ҳакӣ мекардем ки ҳамира ором гӯш кунем гуфта ҳама хеле гӯш мекардем завқ мебурдем. ҳами чуд хай ҳаким шодравон, ҳаким маҳмуд шодравон, рустам абдураҳим дароншон садқа хай мо бисёр омӯхтем, бисёр бояд гӯш мекард. ай пешам шинос будем, ҳар озмуно медиданд, баҳо медоданд. беҳтарин. чӣ мешавад ки анамон оҳанги таги чинорро мо бишнавем? албатта.
بهترین من کف میکنم واقعا لذت این آهنگ دیگه و بسیار لذت خاص داشت بسیار دلنشین و بسیار گوارا تگی چینار سرعتش اول خیاکی جا کم تستر و بعدا رقصی دیم قسم باید به دوره بو بهتر میشود بهترین من فکر میکنم که با بیننده های عزیزی ما این آهنگ همونگونه که به من پیسند اومد شاید به ایشون بسیار پیسند اومده باشد واقعا شیرین بود. بیاید ما صحبت میکنیم اطرافی همکاری شما با هنرمندان ولایت و باید بگیم که اسرائیل رحیموف چهره برنامه ما کارمند فعال بخش فرهنگ ناحیه دنقره هستند. بیاید صحبت میکنیم بهترش از فعالیت شما چگونه فعالیت دارید و کار در بخش فرهنگ چگونه باشد؟ رحمت برجون های رستیگه ما هم چندی ساله در همون بخش فرهنگ نوحیه دنقره خیلی فعالیت میکنیم. خیلی همه چورابینو ده حواس داریم میریم اشتراک می تو در خیلی خدا را شکر کار کرده آمده استیم با همین داغیم که همین چورابینو زیاد چیدن بگیره مثلا ما همین هنرمون هم رفته در هر جو نمایش دادن بگیریم همین ذوق کرده تو در خیلی خدا را شکر کار کرده گشتیم. بهترین کدام آهنگ بود که مثلا شما رو با نوازندگی مثلا با جوده نوازندگی آورد و شما رو وارد صحنه مثلا نوازنده شدن کرد و شما تصمیم گرفتید که باید نوازنده شوم؟ وقتی که تگی چینا رو حکیم محمود شودروان می نواخت همون چهاد ما ذوق کردم با همون آهنگ انا همین تگی چینو در ذوق اولین همین گودکیان به سر کردنم ذوقم با همون آهنگ بود فقط همون آهنگ باید ما بنوازم از یاد کنم که نوازش کنم گفته. پس آهنگ دوست داشته خود شما کدام باشد که شما شاید نواختید و از کلوار آهنگاتون شاید آن بیشتر به شما پسند باشد؟ توقعی آهنگای ما هم یک تاش شیرین تر در نظر خودم ایش بهتر البته واقعا همین است. نه که شنوانده در نگاه کردن در کار که مثلا کدام آهنگا رو دوست می‌داره مثلا یکی خیلیش کوهستانی میگه خیلیش مثلا چیل میگه خیلی با تستر دوست نمی‌داره نواختن شاید خیلیش با مثال میگم مایده بچین تازه بچین خیلی دایر با همون مخلصه که تستر یا سستر کدام آهنگ. شباهنگ در تلویزیون خطلان.
Шабоханг дар телевизиони Хатлон. илҳоми масалан оҳангсозӣ, махсусан илҳоми навохтани шумо дар кадом вақт масалан меяд? дар кадом ҳин, дар кадом ҳангом, масалан дар шаб ё ҳангоми як сайру саёҳат яки ҳангоми кор? хай сайри сароҳата бисёр завқ дорем. яке дар хона хай гоҳ хай омада вақте ки бекор мондӣ бештар дар ҳамин хона мисол машқ мекунӣ, кадом оҳанги дар гӯшта ки шинидиву меоям оҳанга дар хонада ки набура машқш мекунӣ. хай ага бемашқ намешава. машқ мекунем кам. беҳтарин. Исроил Раҳимов дар оянда чӣ нақша дошта бошад дар таҳияи оҳанг? дар насибмон боша, бо ҳам мефорам ки ай сари нав ёшаму бо ҳам асбоба айаввал биқапам, завқият кунам, бо ҳам чӣ қадар машқ кунам. ҳоло ҳам ҷавоне? хай бо ба ҳар сурат нав фаҳмидем ки ҳам гап дар машқ будай, машқ. ҳамин машқ мекардаӣ, ҳамин ба муродат мерасидаӣ. Ташаккури зиёд. Бинандагони азизу арҷманд, бори дигар ёдрас мешавам ки дар нашри 20-уми барномаи Шабоханг ҳузур доштанд ромишгари маҳбуб Исроил Раҳимов ва ман қадама шумо бори дигар раҳмат хайра мақдам мегӯям. Бисёр шод будем аз ташрифатон. ин шом анҷоми ҳафта аст, шоми шанбе аст ва фардо ки якшанбе аст барои шумо исроати бо фароғат тамомон мекунам. умедворам ки дар нашри Минбарда, дар нашри 21-уми Шабоханг бо мо хоҳед буд, бо чеҳраи нав, бо шояд ба як сарояндаи нав меҳмони шумо хоҳем буд ва барои шумо шодию рӯзгор, саодати бешуморо тамоннум мекунам. худо кунад ки ин шоми шумо бисёр зебову гуворо гузарад ва фикр мекунам ки зебову гуворо мегузарад. барои он ки мо дар анҷоми барнома ин навбат нест, бисёр хоҳиш мекунем аз чеҳраи барнома ки як оҳанги ҷадиди дигар сароянд. то ҳафтаи дигар, то Шабоханги дигар, то нашри 21-уми барномаи Шабоханг. хайр. Шабоханг дар телевизиони Хатлон.